Зеро замоне буд ту ҳам роҳ гашта наметонистӣ, ман ҳами қомати баланд хам мекардам ва дасти тура мегирифт. Ва ин рӯз мара дар бистари марг дидӣ, барои марги ма гиря накард. Чаро? Зеро рӯзе марг болои ту ҳам меояд. Мега дарди модар зиёдтар мешавад, шаб нолиш мекунад. Фарзанд ба сиёсат мега намешава модар овоз та пас гирӣ. Ту нолиш кардиси мара хов намебара, келинта хов намебара. Кампир мега майл аст. Якчанд лаҳза баъд садои модар хомӯш, фарзанд ба роҳат хоб мера, саҳар мехеза ки модар аз дунё гузашт. Дига дар ҳол сари манзил, қабристон. Аз сари манзил меояд, оилааш як мактубаш мета ки ҳамин шаб модар мактуб навишта пеш аз маргаш. Бачаҷон, то ин рӯза ман ҳар дуо ва ҳар хоҳише ки аз Худо кардам барои худам накардам, барои ту кардам. Лекин ин шаб дидам ки тоқати шунидани овози ман надошт. Имшаб охирон хоҳишам аз Худо, ҳамешам барои худам намекунам, барои ту мекунам. Худованд ҷони маро бигирад ки ту ором хоравӣ ва дигар туро нороҳат накунам. Ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ. Модар ба марги худ розӣ аст, аммо ба нороҳат шудани фарзанд розӣ нест. Дар намоз як дуои аҷиб мекунӣ: Аллоҳумма иғфир ли ва ливолидайя. Худо аввал худро бубахш, баъд аз он падару модарро бубахш. Чаро аввал худро бубахш? Чаро аввал падар не? Чаро аввал модар не? Худоё маро бубахш то дуое ки дар ҳаққи падару модарам мекунам қабул шавад. Агар ту маро набахшӣ, дуом қабул намешавад. Ба ҳамин хотир аввал бояд дар нафси худмон дуо бикунем, баъд аз дар ҳаққи падару модар дуо бикунем. Ҷаннат як манзарае ҳаст, ҳама орзу дорад ки ҷаннат бираванд. Анбиё, авлиё ҳама мехоҳанд ки ҷаннат бираванд. Ҳатто Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт вақте аз Худо ҷаннат мехоҳем, миёнаи ҷанната бихоҳем гуфт. Ҷаннат мега Худоё, рӯзи қиёмат мега Худоё, ту ин қадар мара манзараи зебо кардӣ ки ҳама ҳаваси мара мехӯрад, аммо мара ин қадар беқадр кардӣ ки зери қудуми модар кардӣ. Дӯзах мега Худоё, ту мара халқ кардӣ ки ман инсони гунаҳгорам несту нобуд кунам, аммо як бор падар ё модар дар ҳаққи фарзанд дуо мекунад, ту ӯро аз дӯзах халосаш бикунӣ. Уламо мефармоянд се чиза нигоҳ кардан ибодат аст: яке Қуръон, яке Байтуллоҳ, яке чеҳраи падару модарро тамошо кардан. Уламо мефармоянд агар бихоҳед дуотон қабул шавад, дар чеҳраи падар нигоҳ бикунед, дар чеҳраи модар нигоҳ бикунед, дуо бикунед, Аллоҳ дуои шуморо рад намекунад. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт ки агар касе падару модараш дар дунё зинда бошанд, ҳаёт бошанд, ду дарвозаи ҷаннат аллакай дар ихтиёршон ҳаст. Агар якташон боша, як дарвозаи ҷаннат дар ихтиёршон ҳаст. Расулуллоҳ гуфт ки вой бар ҳоли ҳамон касе ки падару модарро дарё кунаву ҷаннат наравад. Вой бар ҳоли ҳамон хел инсон. Қуръони азимушшаън аҷиб насиҳат мекунад. Медонад ки вақте ки падар ҷавон ҳаст, сиёсат дорад, аммо умри падар ё умри модар камакак боло рафт, аллакай сиёсат билакс мешавад, сиёсат дар фарзанд мешавад. Қуръони азимушшаън насиҳат мекунад ки эй мусулмон, замоне шава падари ту ё модари ту калонсол шававу муҳтоҷ ба ту шава, қатид ки суҳбат кардан дар ҷавоби ҳамо уф нагӯ. Уф и пасттарин сухана. Вақте Худо мега уф нагӯ, дига аз уф ҳар чизе ки боло боша, бояд мо ӯро накунем ва нагӯем. Ва бигӯем ки Худо падару модари моро раҳмат кунад, чӣ гунаи мо майдаак будем ва тарбия карду калон кард. Аллоҳи Раббулиззат мега вахфиз ҷанаҳ, дар пеши падар хита паҳлавон нагӣ, бозуҳота шикаста бигӣ. Чӣ хеле ки агар паррандаро нигоҳ кунӣ, меҳрубонӣ мекунад, фарзандша зери бағал мекунад. Аллоҳ мега эй ҷавони паҳлавон, дар пеши падар хита паҳлавон нагӣ, балки падару модарро зери қанати худат бигӣ. Баъзе уламо қаната тарҷума ба пояндоз мекунанд. Мега дар пеши падару модар мисли пояндоз бош, сархам бош. Аллоҳи Раббулиззат чӣ неъмати бузурга барои мо ва шумо додааст. И падару модар хеле як неъмати бузург аст. Чеҳрашон, нигоҳшон барои мо ибодат аст. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ҳамон лаҳзае ки шумо дидед падару модар аз шумо розӣ аст, бидонед ки ҳамон ҳолат Худо аз шумо розӣ аст. Ва агар